салом дӯстони азиз, дарси чоруми мо инак воридшавӣ дар даруни фотошоп кор мекунем. Се дарси аввалро умедворам такрор кардед ва ҳатман дар ёдатон мондаед ва бимонед. Акс барои ҳуҷҷатҳо 3x4, 4x6, яъне ки акс мегирем, фонашро сафед мекунем ва костюм мепӯшонем ва ба чоп тайёр мекунем. Инак шумо тайёр бошед, меравем. аввал вақте ки кушода мешавад, хай фотошопро мекушоем. Создать ёки открыть мекунем. Создать яке ягон варақи холӣ. Вале мо ба открыть лозим аст, яъне ки мекушоем як аксро ки мо қафоашро, яъне ки фонашро гирему ва костюм ва барои ҳуҷҷат ҳаҷм бимонем. Фото медароем ва иноя хай бачам кардагие, ҳанаки ҳозир мо хати шумо мекунем. Масалан ин ҳаст ин хел, ҳаст ин хел. ҳаст ки пушташ ба ҳар хел аксҳо ҳаст, хеле қин аст. дар назар хеле қин метавад. Инак аз ҳаминаш шурӯъ мекунем. Якум кушода мекунем, открыть. Чизе ки биромад окей. Инакум бинед дӯстон, мо кушода кардем, яъне ки касеро гирифтем акс дар ягон ҷо, яъне ки дар берун пушташ дарахт аст ёки хеле чизо аст. Ин ягон проблема нест. Роҳи осон дорад, ягон ташвиш накашед. Шурӯъ мекунем. Якум чизе ки мо инструмент мегирем, аввал мо метонистем ба волшебни палочка гирем. Ани хел. Хеле ки мон дарси сеюм гузашта будем, ҳамаи инструментҳоро барои шумо фаҳмондам, анаку ҳамаи ино дар кор медароянд. Метонем волшебни палочка гирем, вале нигоҳ кунед, фақат однотоние, яъне ки ҷоҳое ки якранг аст, онҳоро интихоб мекунад. Масалан сиёҳ ба зер кунем, сиёҳро мегирад. Аммо ҳозир ин ба мо лозим нест. Ба мо як инструменте ки дар ҳамон сеюм дарс гӯё ҳама инструментҳои гуфтам, ҳавайро фаромӯш кардам, ман аҳамият додам. Ана нигоҳ кунед ки ҷо меравем. Мо аз боло сеюм, яъне ки ҳарфи L-ро зер мекунем. Инструменти мо мешавад чи? Инструмент прямоугольный лассо. Аниминро мегирем. нигоҳ кунед дӯстони азиз, аз чӣ шурӯъ мекунем? Пеш мекунем, яъне ки мо метонем Alt-ро зер кунем, Alt-ро зер кунему ва пеш ва қафо кунем. Бо ролики мушка. Анаку нигоҳ кунед чӣ кор мекунем. Пеш мекунем чини лозимӣ ва аниминро ки мо гирифтем, прямоугольный лассо, чӣ кор мекунем? Аку ман пеш карданро, яъне ки Ctrl, пробел ва кнопкаро зер мекунам мишкаро. Анам хеле мебиёрем аниминҷа. Ай ҳама роҳи осони зудтар тайёр мешудагиш. Прямоугольный лассоро мегирем ва аз аниминҷа фақат гарданро мо чӣ кор мекунем? Ҷудо мекунем. Меравем гирди ин. Прямоугольный хеле як бор зер мекунед, бо меравед ягон ҷои дигар. Метонед инҷа, вале агар ки яке хато кардед, нигоҳ кунед. Яъне ки backspace, яъне ки ин кнопкаро оз ман ба шумо аксашро мемонам, шумо бубинед, як бор зер мекунед, якта қафо меравад, якта зер мекунед, хатогитон ислоҳ мешавад ва аз инҷо бо давом медиҳед. Меравем ани хел. Пробелро зер мекунем, яъне ки кнопкаи дарозро, пробелро зер мекунем, бо мишка қапида ин тараф мекашем, поён, боло, инсо. Бо давом медиҳем. намхе рафтан мегирем. Яъне ки мо бояд каларо аз фон ҷудо кунем, барое ки фон лозим нест. Метонем наоборот фонро сразу тоза кунем, вале ин якум варианти тоза кардани акс аст. Чанд вариант дорад, вале ба шумо ҳамаашро мегӯям. Як кор мекунем ки аккурат нака гирди ҳамин гирем. Куртаашро ҳам мегирем. Мо мақсад ози калаи холӣ лозим аст. ана вақте ки омадем, дидед дӯстон, анимҷа ки мондем, нигоҳ кунед, ана хеле куллача мешавад. Яъне ки мақсад агар ҳозир инро мо монем, тамом. Қапида шуд, ин файли мо, яъне ки саршавӣ ба охир омад, расид. Чӣ кор мекунем баъд аз ин? Баъд аз ин як функсияи беҳтарин аст. Ҳозир ман ба шумо мегӯям. Агар мо Ctrl S, Ctrl V мекунем. Дидед инҷа чӣ пайдо шуд? Яъне ки ин як калаи дигар ози инструменти стрелкаро мегирем. нигоҳ кунед. Дидем мо копировать ставид кардем. ана кун чӣ кор мекунем? Ман барои чӣ гуфтам як функсияи зур аст. Дидед чӣ хеле буридагӣ? Ҳамин ҷоя ранги мегӯяд ки қайчи коғаз хати буридед. Ба як функсияи дигар аст. Обратно мебиёрем инҷа. Функсияро дар ёд гиред. Shift F6. Ҳамин чиз пайдо мешавад ба мо. Ин яъне ки гирдашро камтар хиратар мегирад. Мо мегирем 2 ва окей. Ва баъдан Ctrl S, Ctrl V мекунем. Аку нигоҳ кунед ин чӣ хел гирифт. Дидед камтар хиратар гирифт. Чӣ хел ранги қайчи не. Вале ҳозир бо назар мекунем, яъне ки 5 ба мебиёрем, мемонем. Shift F6, 5, Enter, Ctrl S, Ctrl V. Ана коз мебинем.
дидед дӯстон чӣ хел нағз гирифт. Аммо анамин чиз қаноатбахш аст. Инро мо мегирем, метавонем аз инҷа чашмакро гирем, фон лозим нест. Метавонем аз инҷа гирем, инҷа ба як мусоркача, яъне ки сатили мусор қапида, кашида болои мусор ба сар метиҳем. Ин хелам ҳаст. Инак тамом, мо каларо ҷудо кардем. Акун мо ба ин чӣ дар кор? Костюм лозим аст. Мо чӣ кор мекунем? Метавонем пространствои фотошопро ки дубор зер кунем, аксро инҷа гирем. Метавонем аз инҷа открит кунем ва ина интихоб мекунем ягон костюмро ва метавонем роса папка дароем. Папка даромада ва кашида ин тараф мекашем, сар метиҳем. Ин вариантам ҳаст. Барои ҳамин дӯстон хоҳиш мекунам чӣ хеле ки ба шумо осон аст ҳамонро истифода баред. Ман ду бор зер мекунам, костюмро интихоб мекунам, окейро зер мекунам. Дар дарун шуд метавонем дарун кор кунем, метавонем бурорем, ягон ташвиш накашед. Ба мо аку костюм холи лозим. Чаро костюм фон дорад. Костюмро агар мо инҷа партоем, дидед фонаш чӣ хеле. Барои ҳамо мо костюмро назад Ctrl-Alt-Z хати кунем, агар назад рафтан мегирем, тамом. Неки агар хоҳем гуфтем ки аз инҷа история дорем, як тақаббу мекунем, тамом. Инҷа мепӯшонем ки моро ғам натиҳад. Мо аку фони кабути инро бояд гирем. Фони кабутро анаку инҷа ба аднатони рангҳоро волшебни палочка хеле хуб мегирад. Дидед? Леки нигоҳ кунед, то охира нагирифта истодааст, барое ки инҷа нигоҳ кунед. Агар ман як монам, дидед чӣ хел мегирад. Камтар рангҳо инҷа дига мешаванд, ку пиксел аст. Барои анавай дур мегирад. Барои мо инҷа чӣ кор мекунем? 50 мемонем. Анака як бор дига интихоб мекунем. Дидед? уже дарунтар гирифт. Метавонем 60 монем. Кани як бор дига дарунтар гирифт. Метавонем 80 монем. Тамом, нормале ба мо гирифт. Анака мо гуфтем ки хира, барои хиратар гирифтан Shift F6-ро зер мекунем ва биёед инро 3 мемонем. Интерро зер мекунем ва чӣ кор мекунем дӯстон? Нигоҳ кунед, аз ҳама кори муҳимаш. Болои ин ба ду бор зер мекунем, окейро зер мекунем ва кнопкаи дар клавиатура Delete-ро зер мекунем. Дидед? Ана хеле шуд аз мо. Ду бор, се бор Delete-ро зер мекунем. Хайна кабутишам рафт, дидед? 3 бор. Анаку стрелкаро мегирем, аксро ин тараф мекунем ва костюмро нигоҳ кунед. Меқапему, болои ин мекашем, сар метиҳем. Анаку мо бояд костюмро калонтар кунем. Чаро гирдаш ба ин рамка нест? Ман дарси якум гуфта будам ки анамин вақте ки стрелкаро интихоб мекунед, болои ягон акс ба мемонед, гирдаш ба ягон ҷои калону майда карда надорад, анаминҷа боло нигоҳ мекунед. Стрелкаро гирифта боло, анамин кнопкаро показать управление элемента. Ҳамин галочкаро ки мондем, анамин пайдо мешавад. Дидед? Баъд бо ҳамин Shift-ро зер карда, агар Shift-ро зер накунем, хеле калон мешавад. Барои ҳамо Shift-ро зер карда калон мекунем ва камтар пеш мекунем. Аку ба гардан бояд мо камтар торик кунем. Поён майдатар. Метавонем ба стрелкаҳо барем, як ду, хеле камака дига майда мекунем. Ана хеле мекунем. дидед дӯстон, ана мақадар мо ба лозим интерро зер мекунем. Ана интерро ки зер кардем, костюм аллакай дар ҷояш омад. Камака ки дига ба фикри ман калонтар кардан дар кор ё як инструменти дигарро ҳозир бо ҳамроҳи шумо бо мефаҳмонам зур мешавад. Дар анами акс чанд инструментро шумо уже мефаҳмед. Гуфтем ки инҷа ба палец дорем як тавозир. Анинҷа медароем, анинаш медароем ва инструмент палецро дидед, анимиро мегирем. Сурати чилик аст ва камтар калон мекунем. Барои чин хеле шуд, барои ки мо бояд ин бамонем ё ин бамонем. Бе одам ба мемонем, яъне ки гарданро калонтар мекунем ё метавонем костюмро тангтар кунем. ҳозир мебинем кадомаш ба мо қулай биёяд. Яъне ки ин калонтар мекунем, инҷа ба мебинем, дидед, наметобад инҷа. Барои калонтар мекунем. Ва дуюм жёсткашро мобайн мемонем ва гарданда, яъне ки инсон ба мемонем, камтар гарданро дидед, оста оста меқапеду мекашед, сар метед. Инам ҳамчунин, инҷа меқапед, мекашед, меқапед, мекашед. Инҷаам
пур шуд. Дидед дӯстон, мо майда мекунем, яъне ки алтрозер мекунем, бо ролик қафо пеш мекунем. ана кун хеле ки мо дида истодаем, акс яъне ки ҳамин мардак рӯз ки ҳаст хеле сурх аст. барои ҳамон мо як функсияро ира ҳатман нависед дар блокнот дафтар. Ctrl U яъне ки юи англисӣ зер мекунем. дидед анами акно мебарояд. цветовой тон. цветовой тон инҷа метавонем сурх, сабз кабуд кунем 0 ва анинҷа яъне ки сурхиашро зиёд кунем, метавонем сурхиашро камтар кунем. дидед дӯстон, метавонем чорнабелӣ кунем. барои ҳамон ки ин 0 буд, мо камтар ин тарафтар мегирем, сурхиаш хеле кам шуд. дидед? ва метавонем ҷа камтар сабз илова кунем. метавонем сабзам мешавад, хеле хуб шуд. анамин метавонем камтар равшантар кунем. анин хати тамом. окейро зер мекунем. акси мо тайёр шуд. анаку охирон нуқтааш омадааст. чӣ хел мо ба и ҳаҷм бимонем, яъне ки 3:4 кунем. анаку инструменти мо омадем. дар дарси якум дуюм гуфта будам, инструмент рамка яъне ки кодировка зер мекунем. вақте ки зер кардем, аз боло дидед дӯстон чӣ биромад? анамин чизо мо иноя якта ба якта ба шумо мефаҳмонам. якум медароем, якум мо бояд чӣ кор кунем? 4:6 кунем. инҷа ҳама размерҳо ҳаст дӯстон барои шумо. барои ҳамон қадар биёед ози мо анинро мегирем, яъне ки дуюм пиксел изображения, бале тоғри инро мегирем. вақте инро гирифтем, мо бояд 3:4 кунем инро. мо инҷара 3 мемонем, ин тарафа 4 мемонем, яъне ки ширина ва висата, паҳмияш ва баландияш. инҷа 300 меистад, вале анинҷара пиксел дюйм мекунем. метавонем пиксел дюйм сантиметр хати хоҳем кор мекунем. сантиметр бошад 150 мемонем, ё ки 300. 300 ки мондем, биёед дюйм мемонем. нигоҳ кунед, ҳамин параметрҳоро дар ёд гиред дӯстони азиз. 3:4 300 пиксел, яъне ки дюйм хати. тамом. нигоҳ кунед, анинҷа рамкаи мо уже ҳамон қолаба мегирад, фақат мо ҷӯбаҷӯ мекунем. дидед, ҷӯбаҷӯ чене мо акс мебарем, яъне ки бо поён болош боло кардана аку бо назари худамон мебинем чӣ хел нағзтар аст. вақте ки омадем, ҳамаш тоғри ба шумо қулай омад, интерро зер мекунем. дидед, анаку ин 3:4 шуд. шумо қафоашро нигоҳ накунед. қафоаш вақте ки JPEG сохранид мекунед, сафед мешавад. леки мо метавонем беҳаваям сафед бимонем. ягон ташвиш накашед. ана Ctrl N мекунем, яъне ки як листи дигар созад мекунем. 10:12 масале намин. окей. интерро зер мекунем. стрелкаро мегирем, пушти ин фон мепартоем. ва хеле ин дигар ба мо лозим нест, маҳкам мекунем. нигоҳ кунед, инҷа ба аллакай 3 слой шуд, яъне ки аз ҳама боло омад слой. барои мо қафо мекунем, аз ҳама қафо мепартоем. мисоли хеле намешад, ҳеҷ гап не. фону просто як бор дигар қафода мемонед ан ин тараф. тамом. ана шуд мо ба 3:4 акс. дӯстони азиз, ана кун як хело мегӯянд ки фона мо кабудчанд буд, масалан як хел визоба ҳастам, хеле гапукор. ҳеҷ гап не. мо анинҷа инструменти чӣ дорем? инструмент градиент мегирему. болояд нигоҳ кунед, бо параметрҳои худаш кушода мешавад. мо якташ ба зер мекунем. мо дидед анамин чизора метавонед автоматически худаш тайёр дорад Photoshop, вале мо ба як тарафа, яъне ки кабуту ба хира шуда равад. мо сиёҳа анамин чиз мо ба мо лозим аст. сиёҳа мегирем, болош ба анаминҷа зер мекунем, ранги сиёҳро иваз мекунем ба кабутча. ана хеле ранг ва окей, яъне ки кабутча ин хеле мешавад. окей зер мекунем ва окей. ва нигоҳ кунед, мо фон ба мемонем. ин тарафа аҳамият диҳед. агар шумо кала ба бимонед хеле кинед, кала нест мешавад. дидед, барои мо фона мемонем ва аз боло мехапем, ба сини поён мекашем. агар шифт хати кашем, рост мерад. дидед, рост мерад. ана хеле. агар бе шифт кунем, ки ҷое хоҳем ҳамон тараф мебарем. ана дӯстони азиз, ана хеле мешавад. агар хоҳем мисол кабуташ равшантар шавад, аз ин тараф намегириму камтар аз поёнтар мегирем. дидед, хеле акс 3:4 ба мо тайёр шуд. ва баъдан чӣ кор мекунем? барои чоп, инро аку барои чоп бояд мо тайёр кунем ку
принтер ба як дона ҳози мо ина чоп кунем, як дона мешавад. Мехоҳем ки дар як варақ 3-4 таи дигар илова кунем. Чӣ кор мекунем дӯстон? Ctrl N, яъне ки new, новый лист ози мекушода мекунем. Ctrl N ро зер кардем. аз инҷо мо чӣ кор мекунем? Яъне ки варақи шумо А4 аст ё ки 10x15 аст, мисли аксҳои оддӣ. биёед А4 мегирем. ба мо А4 инҷа чанд аст? метавонем аз инҷа дар ҳол бимонем. яъне ки 29 ширина 21 0, яъне ки 210 мм. инҷаш 29 7. ин тараф мо буд дидед 300 гирифта будем, дюйм, пиксел дюйм. окей, метавонем RGB бояд бигирем. фони сафед метавонем, фони сиёҳ фарқ надорад. фони сиёҳ кунед сиёҳ чоп мешавад, лозим нест. вақте ки ҳамаашро мондем, дайт зер мекунем. дидед дӯстон, ана як листи А4 шуд дар инҷа барои мо. мо листи А4-ро чӣ кор мекунем? ин барои коғази чопинбоз. аксро мегирем. инҷа се слой, ҳамаш ҷудо ҷудо. агар мо кашем, кала тоқа меравад. чӯта 29 камтар шуд, дидед? 21 ба 29 7. окей. инҷа камтар хато кардем, ҳеҷ гап не. бо дарсҳои оянда як бори дигар мегӯем, чтоб ин дарс дароз нашавад. мегирем. вақте ки ҷудо ҷудо мехоҳем як лоғ шавад, яъне ки як акс шавад, слой медароем. слой дар омадем, выполнить сведения, яъне ки ҳамаро якҷоя кардан. яъне ки ҳамино ки слой ном дорад, слой медароем ва аз ҳама охири метавонем shift Ctrl E ёки ин. дидед, вақте инро зер кардем, ҳама як шуд. ана ку мо метавонем мекашем, инҷо мепартоем. дидед дӯстон? ва ёш хати камтар хато кардем, чун давом метем. яъне ки 300, ана 3 ба 4 инҷа аст. 3 мемонем, 4 шуд. тамом. мегирем, ин тараф мепартоем. дидед? 3 ба 4 мегирем, аз як тараф мемонем ва гуфтем ки мо бояд дар як А4 чандта лист бимонем, яъне ки чандта акс. ана кун, инашам дар назар гиред. Altро, кнопкаи Altро зер мекунем, нигоҳ кунед чӣ мешавад. стрелкаро дидед? дутага мешавад, яъне ки дуюмашро копия мекунад ози. сартием нест. Altро зер мекунем. копия тайёр. меқапем, ин тараф мекашем. дидед, дута шуд. бо Altро зер мекунем, меқапем, ин тараф мекунем. бо Altро, анам хеле чанд қайи ки хоҳем. баъд дуюмаш дӯстони азиз, мо ҳаминро бояд анаку 9 ба 12 кунем. бо инҷа медароем, инҷаро 9 мегирем. яъне ки таби ба англиси зер кунем, сразу ин тараф мепарад. таб ин хел метавонем кунем. метавонем ба даст биёрем. 12, 9 ба 12. ҳамин меистад. интерро ҳамин, яъне ки параметрро меистад. дюйм ба 300. интер зер мекунем. дидед чӣ хеле шуд? 9 ба 12 шуд. накани як бор инҷа дар назар. дидед 22 шудааст. чӣ хеле ки ҳамҷа нето параметрҳои фотошопи ман ҳеҷ гап не. бо мақсад инҷа медароед, як бор месанҷед. кани тоғри не. ана ки мо 9 мемонем, 12 худаш тоғри шуд. окей. ана ку мегирем, ин тараф мекашем. ана як акси дигар 9 ба 12 шуд. бо Altро зер мекунем. дутага стрелкаро дидед пайдо шуд. мекашему, ин тараф мекунем. ана шуд 9 ба 12. биёем бо гӯё коғазро ҳайф намекунем, як таи дигар, яъне ки зиёдтар месозем. анимиро мегиред дӯстони азиз. мегиреду чоп мекунед, яъне ки чӣ хел чоп мекунед? хай ҳар як, агар принтер дар компютертон мисол насб карда бошад, яъне ки подключат карда бошед, файл медароед, печать ҳастас бо просмотр. печать один экземпляр. не импорт Ctrl. инҷа ин печатро мечиқед, зер мекунед ва ё хоҳед Ctrl P ҳаст, да, инҷа Ctrl P англиси зер мекунем. аллакай бояд принтери шумо анимиҷа барояд. ҳаман ки надорам, барои мо автоматически Microsoft Print PDF мебурад. инам хел дӯстон, ин акси 3 ба 4, яъне ки 4 ба 6ро мо ба шумо ин даст хеле бурро, хушрӯ, фаҳмо гузарондем. ва як чизи дигар дӯстони азиз, инро мо маҳкам мекунам. инро ози мекушоем. ҳаминашам дар ҳамин дарс гӯем сур мешавад. мо инро мегирем, очистит мекунем. ба мо ози размер лозим не, ба мо просто ҳамин аксро ҷудо кунем. очистит мекунем, ин размерро нест мешаванд.
ссылка не дидед нест мешаванд. дубор болошба зер мекунем, дубор ёки интер. Аку гуфтем барои чӣ инаш ду вариант, яъне ки пушти ин мардак ба чӣ доштем мо? Ани хеле хонаву дар буд. дидед ани хеле хонаву дар ки буд, мо ин хел гирифтем. Анаку инашро мо гуфтем чӣ хел мегирем? Мо гуфтем не мо мекунем волшебни палочка. Метавонем ба волшебни палочка гирем, ҳамашро ина интихоб мекунад. инҷа барои чӣ 80 ҳамаро гирифт, яъне ки иноям харис сери ҳисоб кард. барои инҷаям майдатар мекунем, яъне ки ҳамун 30 мемонем. интерро зер мекунем бо айсар. як бори дигар дидед ин тарафон бурида рафт, ҳеҷ гап не. ҳозир ина масъалаша ҳал мекунем. метавонем 30 не, метавонем 20 монем ки масъалашам ҳозир ҳал кунем. ҳеҷ гап не, биёед ҳамун 30 мемонем. айсар мегирем. ана михел моне инҷоя аҳамият надиҳед, ҳозир товар мекунем ва метавонем бо ана ин гирем. барои чин хеле шуд медонед? барое ки ин анаку алтро зер кунем, инҷа минус мекунад. дидед дӯстон? бештар мекунем, алтро зер мекунем, минус мекунад. шифтро зер мекунем, бо дарун медарорад. шифт. ана хе бо кам кам регулировка мекунем. дидед ба ин бо қулайтар будааст. офарин. ссилкаро мегирем. дигар ссилка лозим нест. дидед метавонем ба волшебни палочка гирем, метавонем ба ибид ба волшебни палочка вай нақстараш мегирем ки инҷоям шумо бафаҳмонам. вақте ки ана хеле шуд, дӯстони азиз, нигоҳ кунед. shift F6 ки мекунем, 3 мемонем, ино нест мешаванд. вале як кори дигар мекунем. мо медарем инструмент прямоугольный лассо мегирем ва алтро зер мекунем. дидед минус, яъне ки мо ҳозир ани хел гирем, хел дароем, мешавад минус, инҷа нест мекунад. масалан нигоҳ кунед, дар ҳол чӣ мекунед гуфтан. ҳаминро мекунем. ҳам хеле ҳолатҳо мешавад, дӯстони азиз, барои мо тайёр бошед. дидед минус кард. бо алтро зер мекунем ва меравем. хел мебиёрем, бо дар инҷо мемонем. дидед ино нест шуд. анаку чаро ин инҷаи мо ба часпидагӣ не. бо мегирем ани инро ва shiftро зер мекунем ва кам кам ҳаминҷа мегузарем. дидед дӯстон, ба ҳамин ин кори мо тамом. ани инҷа мондааст, инро ҳам бояд мо ҳозир нест кунем. яъне ки алтро зер мекунем, нест мекунем. тамом. гуфтем ку кнопкаи сеҳрноки мо shift F6 3 мемонем, интер. ба ҳамин ино маҳкам мекунем. ду бор гуфтем болои аними акс ба зер мекунем, интер ва делет. инам ҳамун чизи гуфтагии мо шуд. ва контрол у мекунем, камтар сафедтар кунем. охай метавонем ин хати просто мегӯм дар ин даст бисёри ба шуморо хай саратонро гич накунам. хай биёед як бори дигар гич мекунем. ҳеҷ гап не. контрол л англиси. анҳа мо анинҷа хати мекунем. дидед чӣ хел равшан мекунад, чӣ хел зебо кард. ин хекат бо камакаки дигар ин тарафа инс мекашем, контраст намешавад. анаку аввалаша бинеду ҳозираша ҳозир мебинем. аввалаш чӣ хел буд, яъне ки анин ва охираш. тамом. чӣ кор мекунем? мо сразу хай дар кор шавад мечаспонем. фони сафедро мебиёрем ва размери гирак, яъне ки инструменти рамка зер мекунем, размерро мемонем, яъне ки биёед 4/5 мегирем. 4/5 майдатар мекунем. мебиёрем ками стрелка центр бошада, анин стрелкаро дидед, ба стрелкаи клавиатура пеш хафо мебарем. ана хеле мемонем ва 300 дюйм. интерро зер мекунем. настройкаи фотошопамро масалан ҳамин масалан настройка мекунам, вале ин дарси хеле зуртар аст, чем настройка кардагӣ. бо фаҳмидед ки аз боло бо размерам санҷидан лозим аст пеш аз чоп. ана 5/5 месанҷем, размер 5 мекунем. 4/5 4 окей.
дидед тори омад, гирифтем стрелкаро, инро кашидем, ин боло овардем. ана ин нигоҳ кунед, камтар ин калон. ин 3 ба 4 буд, яъне ин 5 ба 4. инам да ҳаминҷа мемонем. ана нигоҳ кунед, як чизи дигар. як дарси пурраи барои тайёр кардани 3 ба 4 барои шумо шуд. аз А то чоп кардан. нигоҳ кунед, мо инро аз куҷо медонем ки граница ин то куҷо аст? мисол ози чоп кунем, метонем ихел бурем, каҷала бурем, метонем ихе биёему ихе равада. мисол барои мо барои ин хел рух надодан, мо чӣ кор мекунем? медароем редактирование ва обводка. выполнить обводку. аз файлне редактирование, выполнить обводку зер мекунем. анам хеле чиз мебурад моба. ин якумаш нишон медиҳад, яъне ки ғафсии ами ҳозир рамка мемонем. ғафсии анами рамкаи мо метонем як монем, метонем ду монем, ягам мешавад монем. ина окей. дидед, анами рамка ба мо лозим аст ки мо бинем ин чиз дар куҷо. аинҷабе ки кабуд буд, мо ба лозим набуд. мегирем, алтро зер мекунем, копия мешавад оста ин тараф. бо алтро зер мекунем ин тараф. сар надода агар кунем, ҳам рафтан мегирем дӯстон. дидед, аз ина мо анам қадар акс кардем. якташ зиёдӣ удалит мекунем. ана ин шуд дӯстон, як дарси пурраи 3 дар 4. хоҳем ино дам обводка мемонем. ҳеҷ гап не. редактирование барои шумо такрор мешавад. выполнить обводку. окей. ако хоҳем мисол инҷа ранг дорад, рангашро сурх мемонем, фарқ надорад. мо инро мебурем ку ина сурх буромад. метонем инаш ба бо ҳамин редактирование, выполнить обводку ғафстар монем. мисол 5 монем. 5 вале рангашро сабз. окей. окей. анем хеле функсиё ҳаст дар Photoshop. анаку болои ҳамин қадар дӯстони азиз, мо чӣ кор мекунем? инро хай ина мисол принтер надорем, вале дар хона тайёр кардем, мебарем, мегӯем ки дар ягон кодек экспресс ё ки ягон срочный фото ин аксро диему хай чоп кунанд. шуд, чӣ кор мекунем? файл сохранить как, ина сохранить как ё ки shift ctrl s. мо хай аз инҷа мекунем удобнитар. куҷое ба лозим аст сохранить кардан? масалан гирем рабочий стол, PSD кунем, агар гуфтем ку хати слоёш сохранить мешавад, яки ба мо чӣ дар кор PSD? мо дарҳол мегирем, JPEG мемонем, номи аксро мемонем, яъне ки документ акс. тамом. метонем 3 таб 4, 3 ба 4 монем ва рабочий стол номо мондем, форматро интихоб кардем, сохранитро зер кардем, сифаташро нигоҳ кунем. ман як бор гуфта будам ку агар мо ҳози ихеле монем, дидед чӣ хел безеб шуд акс, пиксел пайдо шуд. метонем максимале монем. хеле хуб шуд ва окей. анаку мо инро ҳози свернут мекунем ва акси мо анинҷа пайдо шуд. инро ҳози дарҳол мегирем, ина ки бурдед дарҳол чоп мекунанд. мо чӣ кор мекунем? инро отправить мекунем флешка. тамом, мебаред дар флешка, дастрочный фото чоп мекунед. инак ба ҳамаи шумо муваффақият ва сарбаландӣ дӯстони азиз. имрӯза кори мо, яъне ки акс барои ҳуҷҷати 3 ба 4, 4 ба 6 ба анҷом расид. барори кор худо нигаҳбон. обуна шавед то наворҳои ояндаро аз даст надиҳед.